ҳама каса хубен, созен. Аллоҳи меҳрубон нигоҳбонтон боша. Бародарои азиз, апау хӯаро. Хоб барои чӣ бисёриётон ҳатто дар WhatsApp занг мезанед, ҳатто мақсад бисёр ва ё ҳастае ки хоб бародари азиз, барои чӣ мегӯянд ки нестен? Хоб шумо дида будем бародари азиз ки барои як саги бадбахти номарди ноҷавонмард ман як видео карда будам. Барои як саги номарди ноҷавонмард ман як видео кардам, яъне дар видеоам бо далел бо доказат монда будам ки яъне ба номи бобои лангарӣ ки ҳаромзоди зинокори ҳаромхӯр, яъне ки видео карда будам доказат далел қати ки мақсад ҳамаи бадбахта бовар накунед. Бародари азиз, ай ҳамаи яъне ки ноҷавонмардира бин, ноҷавонмардира би чикор кард. Видеора гирифт, мақсад ма далел қати мемонам ки доказат қати мемонам ки кам-кам видеошо намемонам, суратошо намемонам, яъне ки бо доказат шава, гапи ҳавоӣ нашава. Ҳамин хеле аст бародари азиз, далел қати. Вақте ки ма доказат қати мондам бародари азиз, и ҳаромзоди лангари қати шайкош аллоҳ хор кана ҳама одамеро ки жал заден. Аллоҳ ай фарзандотон ку пилои ҳароми хурдагитон зада бурора. Ай пили ки ҳароми ки лангарӣ мехӯра, фарзандои шуморам аллоҳ дардша бибина ки шумо ира дастгирӣ кардем. Яъне ки ман бо далел кардам, бедалел накардам ки шумо пуштивая бигирен. Майла, ҳеҷ гап не. ҳар касе ки бо аллоҳ роста, яъне ки ҳар коре ки ба хоси аллоҳ мешава, ӯро ягон вай карда намешава. Бародари азиз, мақсад чиз? Видеора нарушение задан, яъне канали мара маҳкам кардан. Бародари азиз, ман на видео партофта метонистам, на эфир карда метонистам, на гап зада метонистам, ягон кор карда наметонистам. Ман ин лангариро ба чӣ хотир бадбахтиш мегӯм? ба хотири зино кориш ки ҳатто як духтари ҳамсояша бадбахт гапи падарша гӯш кардагӣ нестай, яъне мақсад чандқадаро зино карда, сир карда. Ман бо далели ин чизора мемонам бародари азиз, доказат қати. хоб бародари азиз, яъне ҳадафи эфир кардани ман ҳамин бародари азиз ки яъне каналам алҳамдулиллоҳ ҳуишид, ягон дурда нестам, дар ҳамин ҷоям, дар Москваям. хоб яъне каналам ҳуишид, хуб шид, ҳазорум бошукр, ҳазор раҳмат ба ӯ бародарое ки дастгирӣ карден. алҳамдулиллоҳ миллионҳо бор ман миннатдорам ӯ бародарое ки дастгирӣ карден, канали маро ҳуй карден. Мумкин буд ки канали ма тамоман удалид шава, лекин бадбахто ба мақсадтон нарасидем. шумо бадбахтое ки хостен канали ма удалид шава, ба мақсадтон нарасидем. ман як гапи дигарро ногуфта намонам бародари азиз ки ин бадбахтое ки мехоҳанд канали маро жал зананд, шумо хирсан нашед. ман ранги шумо ягон талбанда нестам, ягон ғулом нестам, ягон пеш ягон кас сархам нестам. ман алҳамдулиллоҳ ман кор мекунам. ман ранги шумо талбанда, шумо як пад лангари, намити як талбандаи падарланати беномси ки ту вақте ки ман буромадам болои экран, ту чандин сола будаи дар болои экран, не ками ту ранги ами шайкаворе, ранги бечораворе мана зора мекарди ки биё сурати тура дар болои видеомону макаҷон просмотро соз мешава. И бо далел дар ҳамун видео буд, бо ман дар коша ман бимемонам. бародарое ки касе видеоро дидагӣ нестаед, метавонед дар Instagram Бохтар Қурбонтепа бидурен, видео ҳастай, бидурен тамошо кунед. овоз нест. ҳазор бахшиш бародари азиз, як бор бинависен, овоз ҳаст нест?